саҳар завтрак намекунам, миём ҳаминҷа мехӯрам. Бо барои омӯхта шудам. Агар не дар хона мекунам, бо маззаи дар ин ҷай дар хона нест. Ман худам ҳамин ҷай якум бор кор мекардам. Рафтам ба қишлоқ гуфт даъват кардам, гуфта мезанако ай бекор истодана дар хона шишта мисол як тарағайбат. Биёд бирем ҳамунҷа як ҷои кор кунем, ризқи рӯзитона меовед, ризқи рӯзитона мисол ки як камай бешай худои таоло метия бачам, як гишна сер меша, як мисол раҳакира мисол сер мекунем. Ман ҳамин занакора ба даъвати ҳаминҷа овардам 1000 марта шукр. Ҳоли қишлоқӣ пол не буромадагӣ ризқи рӯзишона ҳамин рафт ёфта истодан 1000 марта шукр. Ина бачаҷон мутала бачаҷон сесмат намак шхелай бачаҷон созай 100% холон талаба алафҳои баҳорае баҳор 7 намуд алаф дора алаф душаки закас ноиша дар Тоҷикистон беҳтарин фасл ака ай 4 фасл беҳтарин фасли ҳами баҳорае да. Дар фасли баҳор бо бештар мисол дар ҳами хеле ҷо мисол дар ҳами рай Данғара ва ҳами Отало бо вақта бо бигзаронӣ бо хубтар мешавад. Ҳами ҳиссиёти маззаи ҳами баҳора ҳамаша мебинем. оши бирида алаф ҷуша аралаш ним ай алаф ҷушак ним оши бирида як чалпак ай оши бирида як чалпак ай алаф ҷуша майлш ина бар косамон ҳамиҷа тайёр ай хона ов миёрем ва ҳамашаву ва ҳамиҷа миёрем тайёр мекунем де коса ҳамиҷа мондагӣ тайёр ҷогамон ҳамиҷа маҳкам кардагӣ отала мекунем гандум ҷӯш мекунем алаф ҷӯшак мекунем саҳар барвақту тиёр мекунем мебурем мегирем ё ва медозим иҷа пуги тиёр мекунем алаф бара реза мекунем медозим ай пуги соати 5 мехезем барвақт мехезем ки кормон буд яки мон бирем якум талахир якум чи биё таломона бихирем барвақт меем духтур мерем ина мисол саломатимона мебина ина бегумона меоям мебина мисол ки тозагимона мебина духтур баъд ай назари духтур мезгарем ва меоям мисол ки хишру амита чӣ мекунан мерам горз 20 горз 30 горз ҳичи хай савдои бачаҷон горз савд горз неста